Дар кинои Мулло Шавкат ном доштум, дар иҷа Шодибек ном дорам. Рифат туро аз қафои ман гузошт. Акаҷон, чӣ хел Рифат? Ман ба одамони ту ҳамон рӯз гуфта будам, ки бо Рифат ман ягон алоқа надорам. Ба одамонат гуфтам, ки одам ин қадар бевиҷдон намешавад. Нахост ки одамро ҳамин хезананд. Хобам мебарад, бедор карда бу мезананд. Ба сару шикамам, ба ҳама ҷоям задан, акаҷон. Ай задан сангои гурдома ғалтондан, ака. Ин чӣ нағмагарӣ боз? Ҳа? Бо мошини мурдакашӣ боз чӣ гуна қонун доред шумо? Акаҷон, ягон хе нағмагарӣ нест, ба худо, ман сағираи камбағалум, ман мурдакашакум, ака, мури агар хизмата мекунам, ака. Ба ман нигар, дигар намепурсам. Ту кӣ ҳастӣ? Шодибекум, акаҷон. Дар кинои Мулло Шавкат ном доштум, дар иҷа Шодибек ном дорам. Худут ба ғожам гӯи майла. Чӣ ба ғож? Ака, худут иқа марда ки ба зеби хита намезеба ба бағожи кишода гардӣ.